Ака, они сафаро бахай. О, салом алейкум, салом алейкум. Братчия, ёвон сафар кунем, ёвон. Ана мера гирифтем, ёвон сафар дорем, братчика. Хайр рӯз камтар дил мешнеса, ирӯз ишқ мерем. Бародарои азиз, салому алейкум. Як қиссаи навбатӣ нақл мекунем дар бораи меҳрубонии домод нисбати хуштоман. Домод мебиёяд хонаи хуштоман, мешинанд ягон лаҳза. Домод ай кисаш 1000 сум мебурад, хуштоману мега намери мади як пива биёрӣ. Хуштоман як дод мезана, мега ту беақли чӣ, ту пива ай куҷо меёрам? Нахоҳ ма хуштоман шида барам туда пива биёрам, беақли чӣ ту? Гуфта 1000 сум метуди як пива биёр, тамом сдачи шайхиду. Кампир як фикр мекунад, мега пул ҳеҷ вақт лишний намешавад. Биё мерам. Мерава ҷури як пива меёра, сдачи наметяша. Бояд саат ним саат мешинам. Хуштоманҷони ма, намери баратан як водка биёрӣ, 1000 сум метунта. Сдачиш дар кор нестай. Як фикр мекуна, майли мега. Мера як водка меёра, думод мезана, дозор мегира, кайфака дига митаховай. Мега чӣ кор кардан дар коия? Мега хуштоманҷон, биё мо дар ҳами тори сират ҳами тапучкам хати якта занам 2000 метунта. Э пирхари худо, нахоҳ ма туда чӣ гуноҳ кардам ки ту дар тори сири ма мезанӣ? 2000 метиҳем та худат фикр кун. Майли мега сира пас мекуна. Домод туфлиро мерава дар ҳами фарқи сири хуштоман ки кушида роӣ мекуна, ай чашмои хуштоман алов мепара. Мера ҳамун хонада гирӣ карда шида ки занги телефон мея. Мега очиҷон сози тинҷи, соз башиҷон соз, ту созум тинҷи. Мега чӯ гирӣ дорӣ? Ман ба дасти думод 5 соат роӣ кардам, додакта. Я анекдот дига нақл мекунем барои дальнобойщико. Дальнобойщик ҳам фурро мезанад, полни затарид мекунад, бояд як кишвари ду бор бибарад. Раҳ да ҳами тарафте истай. Хай 10 рӯз мерава, 15 рӯз мерава. Як пассажир меғалтиша. Рафтесян ҳама хел рада, ҳама хел сирандоз кардестай, шофёри фурро ҳама хел сирандоз карда рафтестай. И пассажир чӣ мега? Акаҷон, акаҷон, я ман намекунӣ ҳоҷатхона бирем? Гуфта чӣ хел ман мекунем, чӣ хел ман мекунем? 3 рӯз ма дер мондагим баратан, моро ойлик пойлик наметиҳанд, тоқат ку. Сирандоз бо ҳама хел рафтесян, рафтесян. Э биродар, я ман намекунӣ? Ома дашти калон дорум. Биродар, ҳай ҷои манканӣ нестай. Ма 3 рӯз дер мондесам, моро ойлик наметиҳанд, ма зандор, фарзанддор, зиндагӣ ман нол мешавам, ман чӣ кор кунам? Сабр ку, бо рафсай. Э биродари шофир, дар дили ту раҳму шавқат ҳастай. Чӣ кор кунем акаҷон, чӣ кор кунем? 3 рӯз, 3 рӯз дер кардесем баратан, ай ҳама кор мемонем, дер кардестем. Мара шикамам дар кардесай ба худо, як фикр кардан дар кор, ман ку охи. Гуфтай ман намекунам, унам оинаро поён ку, куна ай триза бирор, чӣ хеле маъқул айта ҳамун хел агон кардан, мада ман кардан мумкин неста. Хай бечора дига намеша буру ки поён мекунад, куна ай фортушки фуру меро тарафи беру. Фуру ҳамун хел рафтестай, я остановкада дута кампирак шистагӣ. Ҳама хел фуру разгон тамоха магазара, як гӯши ин ҳамин хел меояд, дар рӯи кампирак мезана. Ин ҳамин хел мегири, ин ҳамин хел сир мекуна. Мега Мавлуда, диди и худозадӣ шофёр чӣ хеле ахтуф мекунад.